18 январи соли 2026 тахминан соати 00:30 4 нафар аъзои ташкилоти террористӣ дар аломати сарҳадии 151/2 қаноти чапи минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии ҳафтуми Хирманҷо отряди сарҳадии ёл воқеъ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин сарҳади давлатиро убур карда аз деҳаи дарбандаки вулусволии хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон ба хоки ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд. Дар натиҷаи андешидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии таъҷилӣ макони ҷойгиршавии террористон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд. террористон ба амри сарҳадбонон оид ба таслим шудан итоат накарда муқовимати мусаллаҳона нишон доданд. зимни гузарондани амалиёти ҷангӣ ҳар 4 нафар террорист нобуд карда шуд. аз ҷои ҳодиса 3 адад силоҳи оташфишони тамғаи автомат Калашников, 1 адад тапончаи истеҳсоли хориҷии нави Крус, 6 тирдон, 183 адад тирҳои автомати Калашников ва тапонча, 3 адад телефони мобилӣ, 1 адад ратса, 1 адад қаиқ мусодира карда шуд. қошунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо масъулияти том изҳор медорад ки барои таъмини амнияти сарҳадии давлатӣ минбаъд низ аз тамоми қувваи восита истифода намуда ба сарҳадчиканон ҷавоби сазовори қонунӣ хоҳад дод. айни замон вазъият дар сарҳади давлатӣ таҳти назорат қарор дорад. вобаста ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаҳои 179 терроризм, 335 ғайриқонунӣ гузаштан аз сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, 195 ғайриқонунӣ соҳиб шудан, ба дигарон додан, ба соҳибияти каси дигар додан, нигоҳ доштан, интиқол додан, гирифта гаштани силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, моддаҳои тарканда ва воситаҳои таркиш, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда тафтишот идома дорад.